ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 22 сентябри соли 2023 ва пешкаши шумо 10 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд. Аниқтараш гӯем 9 та хонаи фурӯшӣ ва яктаи дигар мағозаи фурӯшӣ ки дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст бо нархи 60 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Ва боз дигар хонаҳои фурӯшиам ҳаст, аз ҷумла 1, 2 ва 3 хонагаҳое ки арзон ҳастанд ва кредитам харидашон мешавад. Инчунин 4 хонага дар 65 микрорайон, 3 хонага дар 46 микрорайон, 2 та як хонага, якташ дар 103, якта дигаш дар 102 микрорайони шаҳри Душанбе ва 2 хонага бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 310 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе дар жилмассив баъди павороти аэропорт ҳавлӣ дар наздикии бозори Балх ва аз дигар минтақаҳоям хонаҳои фурӯшӣ ҳаст, яъне аз ҷумла аз ноҳияи Файзободу шаҳри Кулубам хонаи фурӯшӣ ҳаст. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои навимо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. магазини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. магазина худмон сохтагие мебелошхати замини бозора аренда метиҳем, мегӯяд соҳиби ҳамин магазин. 60 000 сомон мебошад, боз хела арзон мешавад. 24 метри квадратӣ мебошад, яъне 6 ба 4 аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, дар бозорчаи Зарафшон ҷойгир аст. ҳамаи таъмири мағоза нав мебошад, бо ҳамаи борое ки дар мағоза аст, бо ҳамаи мебелош, ҳамаи чизу чорашқатӣ фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, худи ҳамин мағозаи соҳиби мағоза бардоштагӣ ҳастанд. тақрибан 2-3 моҳи дигар иҷорапулӣ намеспорен. дӯстони азиз, фақат ки ҳамун иҷорапулии замина меспорен, тамом ҳамун замина маблағи иҷораша меспорен, тамом. худи бинои соҳиби ин магазин нав сохтагиянд. албатта ки барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби мағоза занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, тиҷорати тайёр аст. марҳамат, фурсатро аз даст натиҳед. ҳамагӣ 60 000 сомонӣ. боз такрор мекунем, чӣ саволе ки пайдо кардем ба рақамҳои соҳиби магазин муроҷиат кунед. квартираҳои фурӯшӣ ва кредит дар ноҳияи рӯдакӣ гардиши Ленинград. бино аз 12 ошона иборат мешавад. сохтмонаш айни замон рафтааст ва чӣ гуна вариантҳо мешавад. дӯстони азиз, як хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ 188 000 сомонӣ ва ду хонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ 159 000 сомонӣ, ду хонага 44,5 квадрат 172 000, ду хонага 51 квадрат 198 000, ду хонага 58 квадрат 225 000 ва се хонага 76 метри квадратӣ 295 000 сомонӣ. нархи 1 метри квадратӣ $350 мебошад ва кредитам метиҳанд. дӯстони азиз, кредити 1 сола 100 000 сомониша пешакӣ метиҳен. мондаги маблағро ҳар моҳ дар давоми сохтмон меспоред. сохтмон 1 сол давом мекунад, мегӯяд ширкати сохтмонӣ. рақамҳои соҳиби бино дар рӯи экран. айноми канали Dom TJ гап занед, боз арзон мешавад. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 4499 мебошанд, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, боз такрор мекунем, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар ва барои скидка муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 65 микрорайон назди мактаби 78. дом 4 этажа мебошад. хона дар 4 ошона ҷойгир аст. дӯстони азиз, нархаш 66 000 сомонӣ мебошад. 4 хонага бо масоҳати 72 метри квадратӣ. доми панелӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем ки нархи хона барои харидорҳои аниқ арзон мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Дӯстмурод Алӣ, деҳаи Навбаҳор. ҳавлӣ зиёда аз 7 сотиқ замин дорад. ҳуҷҷатҳош ҳаст, барқ ҳамавақта. нархи хона $19 000 мебошад. срочно фурӯшӣ.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 79-78 мебошанд. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 2 дар хона дорад, ҳаммом дар дарун, ҳоҷатхона дар берун. 7 сотиқ заминда ҷойгир аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо узкорид карда дар навормон мондем. Агар хоҳед ҳамин видеоро ба ангухел ускарена тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб. Доми пушти варзишгоҳи шаҳри Кулоб мебошад. 59 метри квадратӣ. хона дар 7 ошёна ҷойгир аст. 3 хонага мебошад. бо баъзе чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 220 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. бино аз 7 ошёна иборат аст. бинои новостройка мебошад. пушти варзишгоҳи шаҳри Кулоб. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад, бо баъзе чизу чорааш фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Балх ҷойгир аст. ҳавлӣ иборат аз 8 сотиқ замин ва 2 бинои истиқомат мебошад. якум бинои 2 ошёнага мебошад. таъмир надорад, чӣ хеле ки мебинед бо ғиши пухта сохта шудааст. 7 дар хона дорад ин бино. боз дуюм бино аст. бино 1 ошёнага аллакай таъмир дорад. 3 дар хона дар ин бино ҳаст дӯстони азиз. падвал ҳам ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, боз дигар намуд ҳуҷраҳоям ҳаст дӯстони азиз. дар ин ҳавлӣ бо барқ ва об таъмир мебошад. ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ мебошад дӯстони гиромӣ. нархи хона 1 миллион 420 000 сомонӣ, $130 000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 8742 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, ин ҳавлия мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. 2 хонага бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои советӣ. хона таъмир дорад дӯстони азиз. дар жил массив ҷойгир аст. баъди повороти аэропорт як истгоҳ дуртар. дар 4 этаж. хона бо таъмири миёна мефурӯшем. касе хонахари аниқ бошад, марҳамат занг занед, мегӯяд соҳиби хона. нархи хона 310 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 46 микрорайон. 3 хонага мебошад. бо масоҳати 68 метри квадратӣ дар 3 ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат аст. доми панелӣ мебошад назди Душанбинка. мактаби 74 ва 76 дар наздикиаш. соҳибаш мегӯяд ки хона таъмири хуб дорад. ҳама чизош меистад. харидори аниқ занг занад. нархи хона 720 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 103 микрорайон. як хонага мебошад. бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар 1 ошёнаи бинои советӣ. соҳибаш мегӯяд ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад. на он қадар дур аз раҳи калон. қисман бо мебел бо чизу чораш фурӯхта мешавад. торг уместен, яъне савдо мешавад. нархи хона 320 000 сомонӣ. дар 103 микрорайон ҷойгир аст. 1 ошёна. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 102 микрорайон. як хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат аст. доми панелӣ мебошад. балкони 6 ба 2 дорад, мегӯяд соҳибаш. таъмири миёна рӯ ба рӯи тарабхонаи шаҳриёр. харидори аниқ занг занад. нархи хона 375 000 сомонӣ боз савдо мешавад.
такрор мекунем. Як хонага ҳаст дӯстони азиз, 38 метри квадратӣ, 375 000 сомонӣ. Марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, айни замон нархи якхонагоҳо боло рафтагиянд ва бисёриҳо хоҳиш кардан аз мо ки якхонага партоем. Марҳамат дӯстони азиз, ин якхонага дар минтақаҳои хуб мебошад ва нархҳошон ҳамин гуна ҳаст. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. То боздид барори кор. Худо нигаҳбон.